Ассалому алайкум Дустони Азиз ва тамошобини сомонаи РАХШ ТЧ. Дустони Азиз, дар имрӯза навор 12 та мошинҳои нав қабул кардем ки пешкаш мекунем. Мошинҳои арзон, мошинҳои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристодан ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависем ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинҳои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба мо рекунем. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. Курси имрӯза дар рӯи экран аст. Дӯстон азиз, мо бошад навора сар мекунем. То охираш тамошо кунед, айн нархҳои мошинҳои мо бо хабар шавед. Навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ аст. Бадром Mercedes Benz Е-класса ки соли бароишаш 2007 сола ки судишӯш мегад бензини холия. Объем мотораш 55 литр мегад. соҳибшон ҳамихи маълумот дода гастан. Хай бо ани кадам мегирен. Коробкаш автомата ки мошин мегад дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. Мошин мегад 4 та диска, 4 та балони 80%, радиои краска ҳамихел сиёҳ, салон тоза, электропакет, кондиционер, диска, писка ҳамаш молодёжна. Бадро ки мошин мегад тоза срочно мегад мефурӯшем. Мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол нархаш 95000 сомония ки савдо ва муомилаи камтари дига мегӯяд. Дар назди капоти мошин мекунем, мега беҳуда занг назана, мега фақат одамоне ки ҳамихел мошин харидор бошанд биян мошина аз пеш бинанд. баъз камтари дига муомилаш дар назди мошин ба телефон умуман савдо намешавад. бадун аз яъне ки бо фаҳмида гирен. Марҳамат, хай рақамошон аст, дига маълумот шагир. аз шумо хоҳиш ки лайкотона фаромӯш накунед ва силкаи видеонавори моро подлиса кунед. мошини фурӯшии навбати аст. бадун азиз, Daewoo Nexia аст ки соли бароишаш 1995 сола ки свети сафед аст. хоб судишвориш бензин газ ҳар кор мекард. объем мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механика аст. мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад 4 та балони миёна средни, 4 та дискаҳои худаш, радиои краска сафед, магнитофон, салонш нормал мегад. мошин мегад фақат ҳам я камбудиш мекунем, я краскаш мекунем, мега ҳамаҷош дурунуш мегад тоза. мошина мега барои худмон тайёр кардем, не ки сум дар кора мега барои Москва. мошина мефурӯша мегад соҳибшон дӯстони азиз срочна бо нархи 10000 сомонӣ. савдош мегад дар назди капоти мошин дар шаҳри Бохтар Бадрон. мега агар рақамон агар кор накард, дар ин рақамошо WhatsApp пайваст дорам, метавонед ки дар WhatsAppшон нависед. фақат срочна одамони харидор беҳуда занг назара, мегад соҳибшон. дӯстон, агар шумо хеле мошини фурӯшӣ хона, замин, квартира, мағоза, гов ёки буқа ягон чи фурӯхтанӣ дошта бошад, метавонед ки суратҳои оригиналша дар номери имо ба саб рекунед. қатъи маълумотош мо фурӯш да реклама да бимонем. аз шумо хоҳиш ки фақат лайк мондана фаромӯш накунед. як дона лайки бепулай намихе моне раҳмат барои дастгириётон. мошини фурӯшии навбатӣ аст. баъдан гурзавои вадовоз аст ки соли бароишаш 1997 сола мегад соҳибшон, яъне ки коробкаш механика, 4 та балонаш мегад миёнаи 100% мегад. 10 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, яъне ки мошин мега вообще ягон камбуд надорад. мошина мега фақат мегири кор мекунӣ, об мекаши, чизе мекаши, мошин мега 100% пӯшидагӣ ҷош неста мега. мошин дар ноҳияи Хуросони айни ҳол нархаш 50000 сомония ки 97 сола боз мегад аз 50000 сомон арзон ва муомила мекунем. хоб вариантҳои алишам ҳастанд, мега ягон вариантҳои соз бошанд мегад, яъне ки пешниҳод кунем, мега вариантҳоро мебинем, мега агар ки алишам мекунем мошинои майда ягон мошина мегад, яъне ки вариантҳои худтона пешниҳод кунем. бадун азиз, фақат одамони харидор ёки вариантҳои алиш мекардаги рақамошон аст кор мекунад. марҳамат, дига маълумот шагирем. дӯстони азиз, фақат лайк мондана фаромӯш накунед. фақат аз мо хоҳиш мекунем ки боз агар такрор шавад лайк фаромӯш накунед. илтимос лайка задан гирем. мошини фурӯшии навбатӣ аст. бадун азиз, Daewoo Nexia аст ки соли бароишаш 1995 сола ки судишвориш бензин газ ҳар дашт. объем мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механика аст. мошин мегад дар ҳолати хуби техника мегад соҳибшон. 4 та диска дорад, 4 та балони 60%, салон тоза, электропакет, радиои краска ҳам хеле сафеда мега. мошин мега дар нархаш мега мувофиқ аст, яъне ки мошин мега 100% камбудиша гуфтагӣ нестам. баъдон хай кадомтон мехаред бо рафта пеш капот агар хачо маслиҳат мекунед, агар ягон камбудӣ бошад, яъне ки бо минус мекунед. нархаш 13000 сомония ки боз мегад савдо ва муомилам дорад. бадун азиз, кадомтон ки мехаред рақамошо мондаги аст, маълумот пурра када дига маълумот шагирем. мошин дар тарафҳои Хучанд ҳам тарафҳои бадун азиз ки дига маълумот пурра аз рақамошо. фақат одамони харидор беҳуда занг назана, мега соҳибшон марҳамат, дига маълумотшо одамони харидор гирем.
Мошини фуруши навбати сайбардорон гурзавои зил аст ки чӣ хеле шумо дар комментара хоҳиш карда будем ки яъне гурзавои зил моно на баҳри шумо омода кардем соли бароишаш 1993 соле ки яъне коробкаш механика сайбардорон мошин мега амун дуруни амун чиз ақли бош мега кузов мега 4 метр дарозӣ дорад балонош мега 90 мега 80% гарантиш кат мега мошин ягон ҷои расходша гуфтагӣ нест мошин мега нав краска ҳамаш 100% ягон ҷои пӯшидагӣ надорад раднои ҳамаш аз худаша дигар маълумоти пурраша аз худашон мегирем мардони мошин дар шаҳри Хучанди Бостони қарор дод нархаш 42000 сомония ки боз мега дар назди капот яъне ки чӣ мекунем муомила мекунем моторша мега нав кадага моторш мега 100% ягон камбуди расход надора бардорум кадомтон агар хел мошини гурзавои зил дар кор боша маромад рақамошон аст метавонед ки пурра када дигар маълумот чакинед фақат шумо ранги чӣ хеле ки мо шумо дар мошина гуфтагитон пешкаш мекунем яъне ки шумо ҳама хел лайкотон мондан дариқ надорен фақат дастгирӣ кунед ба силка видеонавори моро падилса кунед дар имо ватсаптон мошини фуруши навбати сайбардорон азиз Opel Astra аст ки Opel Astra дар кузофи караванша ки соли бароишаш 1999 сола ки судишуриш мегад бензин газ ҳардаш кор мекунад авио мотораш як 6 литри простой коробкаш механика мошин мегад дар ҳолати хуби техники қарор дорад мошин мегад 4 та дискаҳои раднои худаш 4 та балонои 80% салонш мегад тоза мегад яъне ки раднои краскаша нашод ҳуҷҷат хадавои ин чизо ягон маълумот нест дӯстони азиз ки мумкин ки надора мумкин ки дошта боша хайр шумо худатон бо занг зада қатишон аниқ мекунед мошин дар шаҳри Хуҷанди Бостони айни ҳол нархаш 36000 сомония ки боз мегад савдо муомилаи хуб дар назди капот мекунем мега срочно сум дар курай дӯстони азиз нем хеле мошин шумо дар комментар бисёр хоҳиш кардем мошин дар Хуҷанди хаҷ гамне рафта мебинем ва савдо мекунем 36000 сомон нархи арзоне ки таъинболи 99 сол аст ки Astra ё қиматтар аст хай худтон нархоша медонед маромад хай дигар маълумотша гирем мошини фуруши навбати сайбардорон Mercedes Benz C-класса ки сечка объёмни элегант соли бароишаш 1995 сола ки судишуриш бензини холия мегад соҳибшон объём мотораш 2 литра коробкаш автомата ки мошин мегад дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад мошин мегад 4 та диска 4 та балонои 80% 9 моҳи дигар танировка 1 соли дигар ҳуҷҷат 4 электропакет фақат ҳамин хаги камсаде надора мега дигар ҳама чизи раднои аз худаш раднои краска салон тоза мошинча тенҷа фақат мегирен ҳай мекунем мошин дар ноҳияи ёбон айни ҳол қарор дод нархаш 55000 сомония ки боз мега камтар дига муомила мекунем яъне ки фақат одамони харидор бошанд ки муомила дорад ки мошинча тенҷ буда мега маладёжнем фақат мегирен яъне ки газ метен ҳай мекунем дӯстон рақамошо дар поини видео кор мекунад кадомтон агар харидори аниқ бошед метавонед ки пурра када дига маълумотша гиред шумо агар хали бардор хали мошини фуруши хона замин квартира ёне ки ягон магазин ё ки ягон гов мол дошта бошед барои фурӯхтан метавонед ки маълумотои пурраша қатъи суратош дар номери имо ба ҳисоб рӯй мо дар видеои ояндамон яъне ки рекламада фурӯшда чотка када мепартем фақат шумо лайкота намонед ва видеонавори моро дар имо ба ҳисобтон падилса кунед раҳмат барои дастгирии ҳаматон мошини фуруши навбати сайбардорон Daewoo Nexia аст ки як тадига аст свети сафедша ки соли бароишаш 1996 сола мегад соҳибшон судишуриш бензин газ ҳардаш объём мотораш як 6 литри простой коробкаш механика мошин мегад дар ҳолати хуби техники қарор дорад мошин мегад 4 та диска 4 та балонои средни миёна 12 моҳи дигар ҳуҷҷат мега 1 сола ҳуҷҷат дорад яъне ки салон тоза электропакет мошинча дар ҳолати хуби техника мега хай бо дӯстони азиз худтон бинен камтар ҳамин пеш капот краскаш камтар хираш дега мумкин я лака краска мекунед ҳамин хай камбудиш мумкин бошад мошин дар шаҳри истарошани айни ҳол нархаш 13000 сомония ки кадоме ки мехарад мегад бияд мошина аз пеш бинад боз яъне ки савдо мекунад мегад қати одами харидор савдо мешава мегад соҳибшон срочно сум дар курай маромад хай рақамошон аст дигар маълумот пурраша аз рақамошон гирем мошини фуруши навбати сайбардорон Hyundai Porter ки мошини яъне ки боркаш мошини техникӣ барои боркашидан чӣ хеле ки шумо хоҳиш кардед ки Hyundai Porter яъне ки афсус ки солша соҳибшон нагуфтад дӯстони азиз худтон ани қадам мегиред узр зиёд аз мо вобаста нестад коробкаш механика мега сайстани Porter мега 100% мега дар ҳолати кора мега раднои краска хел сафеда 4 та дискаҳо 4 та балонои 70% мега мошин 100% магнитофон салонш нормалния мошина мега фақат мегири кор мекунӣ мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол нархаш 46000 сомония ки боз мегад арзон ва муомила мекунем дар назди капоти мошин фақат одамони харидор мега сум дар кора мега мошиншона фурӯш намудем бардор дар шаҳри Душанбе 46000 сомония ки Hyundai Porter мумкин ки солҳои 99 ё ки 2001 хеле боша гидета барои ки мошин састаниш хуб
кадом то ки механа рақамошон аст марҳамат дар рақамои поёмданашон занг занед дигар маълумот пураша аз рақамошон гиред марҳамат. мошини фуруши навбати аст баъдо як тага аст Daewoo Nexia аст ки свети намхали асфалт несиё аст соли бароишаш 1995 сола ки сӯзишвориш мегӯяд бензин газ ҳардаш кор мекунад объем мотораш як 6 литри простой коробка механика мошин мега ҳолаташ 100% мега мошин мега германская тоза ҳай 4 диска 4 балонои 60% магнитофон радной краска салон тоза хай мошин дӯстони азиз дар ҳолати миёнаи соза мегӯяд соҳибшон срочно сум дар кора мегӯяд тоқа вариантҳои сум умуман алиш намешавад вариантҳои суми холӣ мошин дар территорияи Душанбе нархаш 13000 сомония ки боз мегӯяд савдо ва муомила мекунем камтар дар назди мошин германская мошин мегӯяд 100%. Бар кадоми шумо агар хеле Nexia агар арзон бошад ки арзонак як маъқул бошад рақамошон мондагӣ аст марҳамат дигар маълумот гиред фақат лайкотона фаромӯш намекунед лайк мондан гиред ва силка видеонавори моро дар ин босатон поделиться кунед. мошини фуруши навбати аст баъдон Daewoo Matiz аст ки соли бароишаш 2001 сола мегӯяд соҳибшон хосусиятиш мегӯяд бензин газ ҳардаш кор мекунад объем мотораш 0.8 литри простой экономни коробкаш механика мега мошина мега ҳолаташ беҳтарина ки мошин мега сайзтани вагон мега дуруни шарда гаштагиай 4 балонои яъне ки 80% дискаҳои худаш радной краска салон тоза магнитофон ҳамаи чизои радноиша мега мошин мега беҳади бад тозаҳай бе ягон расход мошин дар шаҳри истарошана баъдон айни ҳол нархаш 21500 сомония ки боз мегӯяд муомила мекунем дар назди капоти мошин кадоме ки агар Daewoo Matiz хеле мошин агар лозим бошад ба шумо бардорам марҳамат рақамошон аст ки метавонем пурра карда дигар маълумотша аз ҳамин соҳибашон гирем фақат одамони харидор уфтагар муомила дорад дӯстони азиз фақат лайк ва подписатсия кардана фаромӯш накунед аз дастгирии шумо ин модад лозим аст. мошини фуруши навбати аст баъдон яъне ки мошини мусофиркаш танген аст ки тангени мусофиркаш соли бароишаш 2007 сола ки объем мотораш як 1 литри простой коробкаш механика ки мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мега 4 балонои пачка мега дорад дӯстони азиз ки ҳуҷҷатам ҳаста мега нагуфтем чанқа ҳуҷҷат дорад мошин мега 100% мега срочно сум дар кора мега мошина мефурӯшем яъне ки тангени мусофиркаш бардорам мошин дар шаҳри Кулоб айни ҳол нархаш 13000 сомония ки боз мегӯяд камтар дигар муомилам дорад мега срочно сум дар кора тоқа вариантҳои сум мега яъне ки вариантҳои алиша нагуфта ки магнитофон радной краска ҳамаи хел мошин мега дар ҳолати кори қарор дорад дӯстони азиз кадом то ки мехаред марҳамат рақамошон мондагӣ аст метавонед дигар маълумот пураша аз рақамошон гирем фақат одамони харидор дӯстони азиз яъне ки беҳуда занг назан мега соҳибаш мошин 100%. агар шумо ҳамаи хел мошини фурушӣ хона замин квартира мағоза гов мол чизе ки дошта бошед барои фурӯхтан бардорам метавонед ки маълумотҳои пурраша қатъи суратҳои оригиналаш дар номери имо яки WhatsApp рӯй кунем мо дар видеои оянда фурӯшда реклама мекунем аз шумо хоҳиш ки фақат видеонавори моро лайк мондан гиред ва обуна шавед силка видеонавори моро дар имо басатон подписатсия кунед раҳмат барои дастгиритон ин буд 12 мошини фуруши мо то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо то видеои боздид.